салом, занҳо ва хоҳрони азиз, умедворам ки хубу тансият ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам оиди ҳолати зан, яъне организми зан пас аз таваллуд кардан, яъне чӣ тағйиротҳо дар организми зан пас аз таваллуд кардани тифл ба амал меояд, ба шумо маълумот диҳам. бисёриҳо аллакай медонанд ки пас аз таваллуд кардан бояд ки организми зан ҳадди аққал 1.5 сол, хубтараш мешавад ки 2 сол дам гирад ва баъд аз 2 сол зан бояд ки фикри дуюмбора ҳомиладор шуданашро кунад. барвақт ҳомиладор шудан мумкин нест. Чаро? Чунки пас аз таваллуд чӣ гуна тағйиротҳое ки дар организми шумо ба амал меояд, барои организми шумо 1.5 сол 2 сол вақт дар кор ки кори ҳамаи гормонҳо, кори узвҳои дохила барқарор шавад. шурӯъ мекунем аз давраи ҳайзбинӣ. бисёриҳо дар комментарияҳо дар WhatsApp савол медиҳанд ки чаро пас аз таваллуд давраи ҳайзбинияшон нест шуд, ё ин ки бенамоз намешаванд, ё ин ки бенамозӣ номунтазам аст. пас аз таваллуд кардан ҳангоме ки шумо шир метиҳед, пролактин дар организми зан баланд мешавад. вақте ки пролактин баланд ки шуд, кори дигар гормонҳо вайрон мешавад. ҳангоми шир додан дар бисёри занҳо овуляция дида намешавад. вақте ки овуляция ки набошад, бенамозӣ нез дида намешавад, ё ин ки номунтазам аст, чӣ хеле ки дар худамон мегӯянд, задержка катӣ мешавад. пас аз таваллуд кардан дар зан 1.5 сол 2 сол агар бенамоз нашавад, ин ба ҳолати нормалӣ дохил мешавад. чунки то ин дам вақте ки кори гормонҳо барқарор мешавад, ё ин ки то ин дам вақте ки шумо аз шир ҷудо мекунед тифлро, вақте ки кори гормонҳо, кори тамоми узвҳо барқарор ки шуд, зан метавонад бемаҳалол худаш бенамоз шавад. як чизро фаромӯш накунед ки чунин ҳолат на дар ҳама занҳо дида мешавад. баъзе занҳое ҳастанд ки пас аз таваллуд кардан мисли пештара ҳар моҳа давраи ҳайзбинияшон барқарор мешавад. баъзе занҳое ҳастанд ки пас аз 6 моҳ, пас аз 1 сол барқарор мешавад. вале ин ягон ҷои хавотирӣ надорад. пас аз 1 моҳ низ давраи ҳайзбинӣ барқарор шавад, ин ба ҳолати нормалӣ аст. пас аз 6 моҳ, пас аз 1 солам шавад, ин ба ҳолати нормалӣ дохил мешавад ва ин чизро табобат кардан лозим нест. аз мавзӯъ камтарак берун мебароем. бисёриҳо савол медиҳанд дар комментариҳо ки оё дар чунин ҳолатҳо, яъне вақте ки зан шири сина метиҳад, метавонад ки ҳомиладор шавад? бале, метавонад ки ҳомиладор шавад дар ин ҳолат, чунки дар байни ҳамон цикле ки номунтазам аст, метавонад ки овуляция пайдо шавад ва ҳамон вақт агар алоқаи ҷинсӣ дошта бошанд, метавонад ки ҳомиладорӣ шавад дар ҳоле ки ҳам шумо шир медиҳед. қариб 50% занҳо дар чунин ҳолат метавонанд ки ҳомиладор шаванд. ҳолати дуюме ки дар занҳо пас аз таваллуд дида мешавад, ин резиши бисёри мӯи сар. дар вақти ҳомиладорӣ, вақте ки гормонҳои эстроген, прогестерон, хусусан эстроген аз ҳад зиёд баланд мешавад, мӯйҳо метавонанд ки нарезанд, баръакс ғафз шаванд ва қувват шаванд. пас аз таваллуд сатҳи гормонҳо бениҳоят паст мешаванд, тағйироти гормонҳо дида мешавад. аз ҳамин сабаб резиши мӯи сар зиёдтар мешавад. баъд як сабаби дигари резиши мӯи сар пас аз таваллуд ин норасоии ҳама намуд витаминҳо мебошад. чунки пас аз таваллуд ҳангоме ки шумо шир медиҳед, ҳама моддаҳои зарурӣ, ҳама витаминҳои заруриро шумо ба тифл медиҳед. вақте ки организми шумо аз витаминҳо танқисӣ мекашад, албатта мӯи сар резишаш зиёдтар мешавад. ҳолати дигаре ки пас аз таваллуд дар занҳо дида мешавад, ин дарди миён, дарди пойҳо, хусусан дарди миён бисёртар. якум сабаби дарди миён пас аз таваллуд ин албатта ки норасоии витаминҳо, хусусан витамин D, калтсий мешавад. чунки ҳама моддаҳои дар кориро ки шумо ҳангоми ширдиҳӣ ба тифл медиҳед, дар боло қайд кардам, организми шумо аз ҳамин моддаҳо, аз ҳамин витаминҳо танқисӣ мекашад. сабаби дуюм, ҳангоме ки шумо ҳомиладор ҳастед, узвҳои дарунии шумо ҷояшон иваз мекунанд. пас аз таваллуд вақт дар кор ки ҳамаи узвҳо ҷойҳои худашонро бигиранд. инчунин ҳамон бофтаҳое ки ҳастанд, яъне связкаҳое ки ҳастанд, устухонҳоро пайваст мекунанд, ҳамонҳо бениҳоят кашиш хӯрдагӣ дар ҳолати тарангӣ қарор доранд ва пас аз таваллуд низ вақт дар кор ки ҳамаи онҳо барқарор шаванд. аз ҳамин рӯ дар бисёр занҳо пас аз таваллуд дарди миён, дарди пойҳо дида мешавад. ва ниҳоят ҳолати дигаре ки пас аз таваллуд дар занҳо дида мешавад, ин қабзият. агар бо забони дигар оддӣ карда гӯем фаҳмотар, запорӣ. чӣ хеле ки дар боло қайд кардам, ҳангоме ки шумо ҳомиладор ҳастед, ҳамаи узвҳо ҷойҳои худашонро дигар мекунанд. кори узвҳои даруна, на танҳо кори гормонҳо, кори узвҳои даруна низ вайрон мешавад, хусусан кори рӯдаҳо. ва пас аз таваллуд албатта ки
иваз шудагӣ ҷойҳо аст, вақти зиёдтар дар кор мешавад, ки кори рӯдаҳо барқарор шаванд, рӯдаҳо ҷойҳои худро бигиранд, кори гормонҳо низ барқарор шавад. То вақте ки кори гормонҳо барқарор мешаваду рӯдаҳо ҷойи худро мегиранд, кори рӯдаҳо барқарор мешавад, дар занҳо низ то ҳамон марҳила муддати 1 моҳ 2 моҳ пас аз таваллуд қабзият, яъне запор дида мешавад. аз ҳамин рӯ илми тиб тавсия медиҳад, ки пас аз таваллуд организми зан дар муддати 1-1.5 сол барқарор шавад ва бори дуюмбора пас аз 1.5 сол фикри дуюмбора ҳомиладор шуданро кунад. ва инчунин пас аз таваллуд барои зан истироҳат дар кор аст. бояд ки зан бисёртар истироҳат кунад, хӯрокҳои сервитаминдор истифода барад, калорияшон баланд не, хамирӣ, равғанӣ, ширинӣ не, хӯрокҳое истифода барад, ки аз витаминҳо бой бошад. пас аз таваллуд хоҳ шумо шир медиҳед, хоҳ шир намедиҳед, ба зани таваллуд карда ҳамаи чиз мумкин аст. хоҳ мевагӣ бошад, хоҳ сабзавот бошад, чизе ки ҳаст ҳамааш мумкин аст. ягон хел диета барои зан оиди мевагию сабзавот лозим нест. инчунин барои зане ки таваллуд кардааст, чӣ хеле ки дар боло қайд кардам, истироҳат дар ҷои аввал меистад. бояд ки хобаш полноценный бошад. аз ин рӯ занҳои азиз, на танҳо пеш аз ҳомиладорӣ ё ин ки дар вақти ҳомиладорӣ истифодаи витаминҳо зарур аст. инчунин баъд аз таваллуд низ шумо бояд ки истифодаи витаминҳоро фаромӯш насозед, тарзи ҳаёти солим бурданро фаромӯш насозед. умедворам ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментариҳо баён созед. саломат бошед.